Ассалому алайкум дӯстон. Ҳамин ҳозир мо оиди беҳсозии манӣ, яъне ҳамин калима дар забони арабия манӣ ин оби пушт хоҳ аз зан бошад, хоҳ аз мард. Барои ҳамин чӣ бояд кард давоҳояш? Хӯрдани гӯшти мурғобӣ моддаи маниро зиёда мегардонад. Дуюм тавсия: донаи биринҷбарин афюнро бихӯранд, тезии маниро дафт мекунад. Баъд сеюм тавсия: занҷабилро бо зардаи нимпухтаи тухми мурғ хӯрдан маниро зиёда мекунад. Чорум тавсия: хӯрдани гӯшти хурӯси ҷавон ба ҳар тариқе ки бошад, хоҳ обҷӯшон, хоҳ яъне ба тарзи кабоб ё ба тарзи яъне ҳамуна дар равған пухта хӯрдан, ҳамин ба кадом тариқе ки бошад, ҳамин маниро соф ва зиёд мегардонад. Панҷум тавсие ки мо мехоҳем кунем, дар ҳамин баробар якчанд тавсияро пешниҳод мекунем. пухта хӯрдани шалғам, мағзи бодоми ширин, моҳиро дар оташ кабоб карда хӯрдан, чӣ хеле ки мо дар боло гуфтем. хуб, мурғчӯҷаро пухта хӯрдан, мурғи хонагиро пухта хӯрдан боиси зиёд гаштани манӣ мегардад. Ҳар рӯз як тавсияи дигаре ки бисёр як тавсияи хубай оддӣ ки инам боиси зиёд гардидани манӣ мешавад. Ин ҳар рӯз 150-300 грамм хӯрдани шири гови тозадушида. Инам бисёр як тавсияи хуб мебошад. Боқӣ бародарон, дӯстон дар амони худованд бошед.